O'z madashma savol dodum ki hami kudagay chikamay. Эсен дада. Даже да вақти видео куни и дада гуфтестай. Ҳамҷа чанд нафар гуфт ки ай меҳри падар камай. Нара видео куни ам наёнаву. Короче, бовар куне ку барои ҳамин кӯдак ман тамоми кора мекунам. Чизе ки мегам майра мекунам. Неки и як моҳ шид падар гуфтестай, дада гуфтестай. Ҳамин дина ман хостум ҳамин инсон камтарак. Ман намехоҳам ай меҳри падар ҷудо кунам, барое ки ман дидастам ки намешавад. Тамон дадаша 2 моҳам ба сери дидаги нестай ҳамин. Ман намедонам дар 2 моҳ ай падар чӣ меҳр гирифтаги. Ваҳ. Яки дадаи ай фарзанд безор гирифт чораш. Рӯза и гапҳоро барои чӣ гуфтестам? Илтимос, акурое ки анҷамаро тамошо мекунем, накунем. Фарзандотона ай меҳри падар куштама. Dur ya da koşlama, kalbim hoşsama. Üşüyor bu eller, ne olur unutsana. Seviyorum hala, yanımda dursana.